Душанбе пойтахти тоҷикон ҳамчун қалби Осиёи марказӣ ва шаҳри сулҳу дӯстӣ мизбони вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ва макони тасмимгириҳои муҳим барои ҳамкориву ҳамёрӣ мебошад. ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар ҳамчун кишвари ташаббускор ва тарғибгари ҳамсоягии нек дар ҳалли масъалаҳои минтақавӣ ва пешрафту шукуфоии ҳамаи кишварҳои минтақа нақши калидӣ мебозад. ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳ ба муштаракоти таърихиву фарҳангӣ, риштаҳои анъанавии дӯстӣ, ҳамсоягии нек ва дарки умумияти проблемаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ва амниятиву экологӣ, робита бо кишварҳои Осиёи марказиро чун авлавияти сиёсати хориҷии худ дониста барои рушду тавсеяи ҳарчи бештари он пайваста кӯшиш ба харҷ медиҳад. Тоҷикистон ҳамкории густурдаи минтақавиро воситаи муҳимтарини ҳалли масъалаҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, иҷтимоӣ, экологӣ ва таъмини амнияту субот дар Осиёи марказӣ дониста, ҷонибдори ҳамзистии осоишта ва дӯстонаи мардумони минтақа мебошад. Иқдоми навбатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои мизбонии вохӯрии панҷуми машварати сарони давлатҳои Осиёи марказӣ дар шаҳри Душанбе идомаи сиёсати ҳамсоягии неки кишвари мо ба шумор меравад. ин вохӯрӣ ҷашнӣ аст таҳти роҳбарӣ ва раисӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон ба нақша гирифта шудааст. пеш аз ҳама бояд қайд кард, ки роҳбари давлати мо аз рушди рӯзафзуни ҳамкориҳои байни минтақавӣ дар заминаи дӯстии бисёрсола, ҳусни ҳамҷаворӣ, ҳамсоягии нек ҳамеша таъкид мекунанд ва дар марҳилаи омодагӣ ба ин саммити ниҳоят муҳим мо ният дорем, ки пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, на танҳо ба макони баргузории саммит, балки ба маркази сиёсати минтақавӣ дар Осиёи марказӣ табдил ёбад. ин нишасте ҳаст, ки сарони Осиёи марказира бо худ дар як суфрае ҷамъ мекунад, дар як мизе менишонад, ки худ бо худ масъалаҳои дохили минтақаира музокира кунанд ва гуфтугӯ кунанд, ки ин ҳам дар зоти худ мавзеъгириҳои ин кишварҳоро ба ҳам наздиктар мекунад ва ҳам дар ёфтани роҳи ҳалҳои муштарак дар ҳалли мушкилоти дарунии минтақа ё чолишҳои берунии минтақа ҳам бисёр иқдоми кӯмаккунанда ва муҳим аст. нақши Осиёи марказӣ дар шароити дигаргуниҳои куллӣ дар низоми муносибатҳои байналмилалӣ беш аз пеш меафзояд ва Осиёи марказӣ ба таври воқеӣ мавқеи муҳими стратегиро дар низоми муносибатҳои байналмилалӣ ишғол мекунад. Минтақаи дорои иқтидори бузурги созанда буда дар оянда метавонад муҳаррики дигаргуниҳои ҷиддӣ гардад. бояд гуфт, дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳкиму густариши муносибатҳои дуҷонибаи босубот ва дарозмуддат бо кишварҳо ва минтақаҳои мухталифи олам ҷойгоҳи хоса дорад. нигоҳи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар масъалаи мазкур мебояд махсусан зикр кард, ки аз рӯзҳои нахустини фаъолияташон ба ҳайси сарвари давлат равобити ҳамаҷониба, зич ва дӯстона бо ҳамаи давлатҳои ҷаҳон ва бахусус ҳамсоякишварҳоро аз муҳимтарин ва авлавиятноктарин самти сиёсати хориҷии Тоҷикистон муайян намуданд. зеро бо диди амиқи сиёсӣ дарк намуданд, ки иҷрои вазифаҳои душвору печидаи бунёд ва таҳкими давлатдорӣ ва эҷоди қудрати иқтисодии он бе ҳамкории сиёсию иқтисодии густурда бо ин давлатҳо имконпазир нест. аз ҳамон ибтидо пеш аз ҳама авлавият дода шудагӣ буд ба кишварҳои ҳамсоя, махсусан ба кишварҳои Осиёи марказӣ, ки мо бевосита бо ин кишварҳо ҳам аз лиҳози тарихӣ, ҳам аз лиҳози ҷуғрофӣ, ҳам аз лиҳози имрӯза робитаҳои некую ҳамсоягӣ дорем ва барои истиқрору сулҳу ваҳдати миллии мо нақши вижа ҳамаи ин кишварҳои Осиёи марказӣ аз ҷумла Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон доранд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дорои як мактаби бисёр ҳам серҷанба ва серпаҳлӯ аст ва имконият пайдо карда истодааст, ки барои ҳалли ин мушкилотҳо кӯшишҳои зиёд, талошҳои зиёд
пешниҳодҳои хеле зиёд ва дастгирии ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам аз он далолат карда истодааст, ки ин сиёсати созанда аст, сиёсати бунёдкорона аст ва асос принсипи хайрхоҳонаи нек бо ҳамсояҳо нигарон шудааст. маҳз ҳамин талошҳо сабаб шуданд, ки имрӯз дар минтақаи мо фазои ҳамгироӣ ва дарки умумияти тақдиру сарнавишти давлатҳо ва мардумони онҳо турафт тавсия ёфта, нақши Тоҷикистон дар пойдории субут, рушди ҳамкориҳо ва тавсияи ҳамгироии созанда дар минтақа эътироф шудааст. 6 августи соли 2021 дар Туркманистон бо қарори муштараки сарварони давлатҳои Осиёи марказӣ барои хизматҳои шоиста дар рушди муносибатҳои дӯстӣ, ҳамсоягии нек, ҳамдигарфаҳмӣ ва ҳамкории давлатҳои Осиёи марказӣ, таҳкими сулҳу амният дар минтақа, пешбурди манфиатҳо ва ташаббусҳои муштараки кишварҳои минтақа дар арсаи байналмилалӣ тақдим гардидани нахустин мукофоти олӣ, нишони фахрии сарварони давлатҳои Осиёи марказӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тасдиқи ин гуфтаҳост. Сегодня Центральная Азия – это регион, который динамично развивается и строго оберегает традиции и культуру диалога. Отличительной чертой наших отношений стали крепкая дружба, взаимное уважение и доверие, конструктивизм и взаимопонимание. Благодаря запущенному в рамках Центральной Азии механизму консультативных встреч наши государства имеют возможность обсуждать и находить общие точки по целому комплексу вопросов от проблематики безопасности до экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества. Каждая наша встреча подтверждает, что страны Центральной Азии полны решимости последовательно достигать обозначенные цели. А цели эти были и остаются неизменными, понятными и простыми. Это мир, стабильность и устойчивое развитие всех стран региона. шарафёбӣ ба ин мукофоти олӣ бори дигар эътибору эътирофи нуфузи ин марди хирад, сиёсатмадори оқил, пешвои ваҳдатофарро дар арсаи байналмилалӣ тасдиқ намуда, эътирофи шеваи тозаи давлатдории президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро ба сифати наҷодаи миллату давлат ва эҳёгари Тоҷикистони навин ва мустақил, инчунин ибтикороти минтақавию ҷаҳонӣ мебошад ва барои ҳар фарди тоҷикистонӣ ба ояндаи босаодати мамлакат умеди тоза бахшид. дар сатҳи баланд раисӣ кардан ба бунёду санадҳои хеле зиёд, ёддоштҳои хеле зиёд, баъдан меморандумҳои зиёд, созишномаҳои хеле зиёд соли 2007 оинномаи ин бунёд тасдиқ шуд. яъне корҳои хеле зиёду назаррасро дар давраи аввали раисӣ, яъне соли 2002 то 2008 ҷумҳурии Тоҷикистон барои наҷоти баҳри арал хизматҳои хеле бузург кардааст президенти мо. ва ҳамаи ҳамин хизматҳоро ба инобат гирифта сарони давлатҳои Осиёи марказӣ ба хулоса омаданд, ки сазовори ин мукофот албатта президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аст. албатта ин нахустин мукофоти олӣ ё ҷоизае нест, ки президенти маҳбуби Тоҷикистон ба он сазовор гардиданд, балки идомаи мантиқии эътироф ва нақши як роҳбари сиёсиест, ки дар доираи манофеи миллии хеш маҳдуд набуда, манфиатҳои тамоми минтақа ва ҷомеаи башариро дар меҳвари сиёсати худ қарор медиҳанд. чунин гуманизм аст, ки имрӯз дар минтақа ва ҷаҳон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро ҳамчун сиёсатмадори тавонову ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ мешиносанд. пуштибонӣ ва истиқболи гарми ҷомеаи ҷаҳонӣ аз 5 ташаббуси байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим, мавқеъгирии пазируфташуда дар баробари таҳдиду хатарҳои сатҳи минтақавию ҷаҳонӣ ҳақиқати ин амрро собит намуда, баёнгари таҷрибаи бои сиёсӣ ва қудрати шинохти масоили глобалӣ аз ҷониби сарвари давлати мо мебошад.
در چونین نشست ها هست که سران آسیای مرکزی این فرصت استفاده خواهند برد که چگونه بین هم به توافقات برسند که مثلا در این روزگاری که فضای بسیار ناآرام و ناسازگار در سطح جهان به مشاهده می رسد و تهدیدهای هم از جنوبی منطقه عرضی اندام می کنند، در رویارویی با چنین چالش های جهانی و منطقه‌ای چگونه همکاری کنند، چگونه کوشش ها و تلاش های خودشان در جهت تامین امنیت منطقه یکجا بکنند. خب از همه این جهت ها وقتی ما نگاه میکنیم، این نشستی مشورتی سران آسیای مرکزی در پایتخت کشور ما و همچنان در پایتخت های دیگری کشورهای منطقه بسیار یک نشستی مهم هست. پیشوای ملت در سطح منطقه و در سطح بین المللی تشبس های دارند که تا به امروز بواسطه برای حل مشکلات داخل منطقوی و سطح بین المللی مهم است. واقعا اگر به گذشته همکاری های تاجیکستان با کشورهای همسایه نظر کنیم، میبینیم که پیشوای ملت هنوز از سال 1993 همکاری دوستانه را با کشورهای همسایه از اولویت سیاست خارجی خود قرار دادند. در این دوره موقع تحمل پذیری و نگاه داشتن پرینسیپ مناسبت های دوستانه با کشورهای همسایه به منفعت عموم خدمت کرد که حالا دوراندیشی سیاسی قابل درک درست و احترام سیاستمداران منطقه گردیده است. امروز کشورهای آسیای مرکزی نه تنها یک منبع اشیای خام، بلکه در زیر تاثیر منفعت‌های گیوپولیتیکی بسیار کشورهای ابرقدرت و کشورهای دور و نزدیک افسیده است. از این نقطه نظر هر کس میخواهد، هر یک کشور میخواهد که در کشورهای آسیای مرکزی موقع و مرتبه خود را داشته باشد. از این رو برای کشورهای آسیای مرکزی از همه چیزی مهمترینی که پیش رو آمده است این متحدی و از یک گریبان سر برآوردنی همه کشورهای آسیای مرکزی می باشد. پیش از همه آسیا مانند در یکم منطقه بسیار دارای ذخیره های بوی طبیعی است. مثلا 20% اوران دنیا در آسیا مانند تولید می شود. 5% گاز دنیا، 4% انگیسنگ دنیا در آسیا مانند استحصال می گردد. نه منبع‌های آب در آسیا مانند فراوانند. 60% مثلا بگیریم اگر 60% آب‌های نوشاکی آسیا مانند از تاجیکستان ما سرچشمه می گیرد. این یکم عاملش. دوم عاملش که آسیا مانند در چهارراهی شاهراه تجارت دنیا قرار دارد. تمام شاهراهی که از غرب به غرب عبور می شود به واسطه آسیا مانند مواد و مالهای خود را انتقال می دهند. و ببینید آخرین تجربه‌ای که رئیس سابق جمهوری خلقی خطیاش پیشنهاد کرد، یک کمربند یک راه از سال 16 در استانا در قزاقستان، این همین بود که توسط آسیا مانند انتقال از شرق به غرب مواد تجارت و خوراک و غیره بیشتر گرد. یعنی موقع جغرافی آسیا مانند عامل دیگر است که توجه کشورهای عالم را به خود جلب نموده است. سوم است که پوشیده نیست. آسیا مرکزی امروز منطقه حساس از نگاه تامین امنیت و بخطری است. در این نکته شکی نیست که هدف از اقدام‌ها و تشبس‌های پیشوای ملت تاجیکان حل و فصل مشکلات و معماهایی است که می‌توانند به روزگار مردمان منطقه و تمام ساکنان سیاره پیامدهای وزین و فاجعه بار داشته باشند. کشورهای آسیا مرکزی تا اندازه اقلیم و فضای اقتصادی به هم مانند دارند. این به آن معناست که آفت‌های طبیعی و بحران‌های منطقوی به آنها تأثیر یکخیله می‌رساند و برعکس استفاده درست از امکانیت‌ها به طور تقریباً برابر به منفعت همه آنهاست. بنابراین از نگاه تاجیکستان کشورهای آسیای مرکزی در یک جایگی و با کمک و دستگیری یکدیگر باید برای رشد و پیشرفت تلاش نمایند. البته ماهیت چنین سیاست دوربینانه و بشردوستانه برای کشورهای همسایه نیز عیان است که در مناسبت به تصمیم گیری‌های فراملی
ба он афзалият дода мешавад. ҳама ташаббусҳо ва талошҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба хотири сулҳу субот, рушди устувор ва ояндаи дурахшони минтақаи Осиёи марказӣ нигаронида шуда, кишварҳои минтақа махсусан президентҳои ин кишварҳо ба ин фаъолиятҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳои баланд дода ӯро эҳтиром ва эътирофи хоса менамоянд. далели ин амр дар он зоҳир мешавад ки роҳбарони кишварҳои абарқудрати ҷаҳонӣ ва инчунин роҳбарони кишварҳои минтақа дар суханрониҳои худ оид ба таҷрибаи ғании роҳбарӣ, сарварии сиёсии муваффақ ва сиёсатмадори барҷастаи сатҳи ҷаҳонӣ будани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро махсус қайд намуда, борҳо бо мукофотҳои олӣ ҳамчун нишони қадршиносӣ ва аҷгузорӣ сарфароз гардониданд. дар ҳамаи вохӯрию суҳбатҳою мулоқотҳое ки сафарҳое ки пешвои муаззами миллат ва ин ҷумҳуриҳо мекунад, ин масъала тақвият ёфта истодааст. муносибатҳои хуби имрӯзаи мо бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ки қариб 22 гузаргоҳ кушода шуд, мардум рафтуомади бисёр хуби тиҷоратӣ карда истодааст. соҳибкорони мо дар ин раванд ба дастовардҳои хуб ноил гардида истоданд. хоб ҳалли масъалаҳои марзӣ бо ҷумҳурии Қирғизистон имрӯз тақвият ёфта истодааст, таҳким ёфта истодааст, ки инам як раванди бисёр хуб аст ва ояндаи нек дорад. хоб сафари ба наздикӣ анҷомдодаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Туркманистон ки бисёр имкониятҳои хуби яъне дар дарвозаҳои нави рушди иқтисодию иҷтимоӣ боз шуда истодааст. яъне бо ҷумҳурии Қазоқистон ҳамчунин ки мо бисёр муносибатҳои дар сатҳи хеле хуби дӯстонаю бародарона дорем. ёдовар мешавем ки вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи марказӣ аввалин маротиба соли 2018 дар шаҳри остонаи Қазоқистон баргузор гардида, минбаъд соли 2019 дар шаҳри Тошканди Ӯзбекистон, соли 2021 дар шаҳри Авазаи Туркманистон ва соли 2022 дар шаҳри Чолпон-Отаи Қирғизистон доир шуда буд. ин панҷумин бор аст ки сарони давлатҳои Осиёи марказӣ дар ин чорчӯб вомехӯранд ва масоили муштараки Осиёи марказиро баррасӣ менамоянд. дар ҳошияи саммити душанбе вохӯрии панҷуми машваратии сарони давлатҳо 16 чорабинии канорӣ баргузор мегардад ва дар рӯзҳои баргузории саммит дар пойтахти Душанбе ҳамзамон 13 чорабинии канорӣ доир мегардад. дар мавриди вохӯрии саммит мо метавонем қайд кунем ки ҷониби Тоҷикистон ҳамчун қисмати муҳтавои ин саммит қабули 5 ҳуҷҷатро пешниҳод кардааст. ин масъалаҳо ва пешниҳодҳо мавриди корбарӣ қарор доранд дар минтақа, лекин санади асосӣ ҳатман бояд қабул шавад. ин изҳороти муштараки сарони давлатҳо ё коммюникеи сарони давлатҳо. дар ин изҳорот нигоҳи муштараки сарони давлатҳои мо оид ба рушди пеш аз ҳама ҳамкории дохили минтақавӣ дар бахшҳои гуногун ва инчунин нигоҳи якҷояи сарони давлатҳо оид ба масъалаҳои мубрами ҳам минтақавӣ ва ҳам байналмилалӣ бо назардошти он таҳдиду чолишҳое ки вуҷуд доранд қайд карда мешавад. санади дигаре ки мо ба нақша гирифта истодаем дар ҳошияи саммит ин имзо кардани 2 созишномаи панҷониба. якум созишнома ин дар мавриди ҳамбастагии нақлиёти рӯизаминӣ. ин бори аввал чунин созишнома дар ҳошияи панҷгонаи Осиёи марказӣ қабул хоҳад шуд, имзо хоҳад шуд ва созишномаи дигар ин оид ба сиёсати ягонаи кишварҳои Осиёи марказӣ дар самти ҷавонон. ин ҳам бисёр ташаббуси хуб аст ва ният дорем ки бори аввал дар ҳошияи вохӯрии машваратии сарони давлатҳо якбора 2 санади панҷониба имзо хоҳад шуд. бо назардошти таи 30 соли истиқлоли давлатии кишварҳои Осиёи марказӣ кам фурсате буд ки дар ҳошияи як саммити Осиёи марказӣ созишномаҳои панҷониба ба имзо расанд ва мо ният дорем ки бо имзои ин созишномаҳо
аҳамияти баргузории вохӯрии панҷуми ҷашнии машваратӣ таърихӣ хоҳад буд. то баргузор шудани нишастҳои машваратӣ байни роҳбарои осиёи марказӣ дар соли 2018 ҳама нав нишастҳое ки буданд инҳо дар чорчӯби созмонҳое буданд ки меҳварияташон масалан бар қудратҳои минтақаӣ ё ҷаҳонӣ буданд. вале ин навъи нишастҳои машваратӣ байни сарони осиёи марказӣ дар зоти худ як марҳилаи наве ҳаст ки роҳбарои осиёи миёна худ бо худ бинишинанд ва дар ҷиҳати ёфтани роҳи ҳалҳои мушкилоти дарунию берунии минтақа гуфтугӯ мекунанд ва талош мекунанд ки роҳи ҳалҳои муштарак биёбанд, талошҳои муштарак кунанд ва аз сӯи дигар зарфиятҳои мавҷуд дар дохили минтақаро кӯшиш мекунанд ки истифода баранд ва дар рушду равнақ ва таъмини рифоҳи мардуми минтақа истифода баранд. дар вохӯриҳо ҳамкории минтақавӣ аз ҷумла дурнамои ҳамкории тиҷоратӣ, иқтисодӣ ва сармоягузории кишварҳои минтақа, рушди инфрасохтори нақлиётӣ, ҳамгироӣ дар бахши илмӣ техникӣ ва фарҳангӣ гуманитарӣ ва масъалаҳои амнияти минтақавӣ баррасӣ мегарданд. натиҷаи ин машваратҳо мавқеи наздики давлатҳо оид ба тавсеяи ҳамгироии минтақавӣ ва беҳсозии вазъи зиндагии мардумони кишварҳо мебошад. ҷумҳури Тоҷикистон дар навбати худ соҳаҳои тиҷорату иқтисод, сармоягузорӣ, кишоварзӣ, бахшҳои гуногуни саноат, рушди инфрасохтори нақлиётию коммуникатсионӣ, истифодаи оқилонаву самараноки захираҳои обии минтақаро аз самтҳои муҳими ҳамкории кишварҳои Осиёи Марказӣ медонад. муҳимтарин масъалаҳои мавриди баҳс дар нишасти сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ дар шаҳри Душанбе ин масоили ҳамкориҳои минбаъдаи кишварҳо дар самти сиёсию амниятӣ, тиҷоратию иқтисодӣ, амнияти озуқаворӣ, амнияти обӣ, сармоягузорӣ, соҳаи сайёҳӣ, муҳоҷират, нақлиёту логистика, обу энергетика, экология, иқлим, масоили фарҳангию гуманитарӣ ва дигар соҳаҳои ба манфиатҳои ҷонибҳо муҳим мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор мегиранд. дар кори саммит иштироки ҳама сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ ба нақша гирифта шудааст. ҳама сарони давлатҳо таздиқи иштироки худро додаанд ва гузашта аз ин тибқи даъвати пешвои миллат президенти кишвари мо аз дабири кулли созмони Милали Муттаҳид дар саммит иштироки намояндаи вежаи дабири кулли созмони Милали Муттаҳид, роҳбари маркази минтақавӣ оид ба дипломатияи боздоранда барои Осиёи Марказӣ ки қароргоҳ аст дар шаҳри Ашхобод аст, иштирок хоҳад кард ва он ашхос паёми дабири кулли созмони Милали Муттаҳидро ба сарони давлатҳо хоҳад хонд. ва ин чиз ҳам ниҳоят муҳим аст, чунки бо рушди абзорҳои минтақавӣ, аз ҷумла рушди абзори вохӯриҳои машваратии сарони давлатҳо, мо ҳамеша такя ба он мекунем ки созмони милал ҳамчун созмони марказии оид барои таъмини бехатарӣ ва амнияти ҷаҳонӣ ва рушди устувор нақши калидӣ дорад ва ҳузури созмони Милали Муттаҳид низ дар ин саммити мо ниҳоят муҳим мебошад. ин нишасти хеле муҳим ва ҷамъбастӣ ҳаст дар ин сол ва як такони ҷиддӣ мешавад барои рушду ҳамкориҳои минбаъдаи кишварҳои Осиёи Марказӣ. тавре маълум, аз рӯи натиҷаҳои вохӯрии чоруми машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ соли 2022 дар Қирғизистон изҳороти муштараки сарони давлатҳо харитаи роҳ оид ба рушди ҳамкории минтақавӣ барои солҳои 2022-2024, консепсияи ҳамкории давлатҳои Осиёи Марказӣ дар доираи сиғаҳои бисёрҷониба ва барномаи минтақавии рӯзномаи сабз барои Осиёи Марказӣ қабул гардиданд. кишварҳои узви ҳамин фармандани Осиёи Марказӣ яке аз истеъмолкунандагони асосии ҳамин энергияи барқӣ ба ҳисоб мераванд ки ба хати пуршиддати каса ҳазор пайваст ҳастанд, аз ҷумла Ӯзбекистон, Қирғизистон, Афғонистон ва дигар давлатҳо ва бевосита ин ташаббуси пешвои миллат низ аз ҳамин бармеояд ва дигар ин ки чӣ қадр ки медонем вобаста ба тамоилҳои глобалӣ ки аз ҳад зиёд истифода бардани обҳо, буридани дарахтҳо
маҷрӯи оби дарёи баҳри арал хеле кам шудааст. ҳатто агар нисбати солҳои пешин муқоиса кунем қариб 10 маротиба кам гардидааст, ки вобаста ба ин он проблемаҳои глобалие ки имрӯз дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷой доранд ва вобаста ба назарияи иқтисоди сабз барқарор кардани ҳамин тағйиротҳои иқлимӣ низ вобастагӣ зиёд дорад, ки дар пешрафт ва рушду нумӯи ёфтани иқтисоди сабз заминаҳои мусоидро фароҳам меорад. тавре пешвои миллат дар вохӯрии 4 иброз намуданд, тоҷикистон бо дар назардошти захираҳои бои гидроэнергетикии худ ҳадаф гузоштааст то истеҳсоли энергияи сабзро рушд диҳад ва омода аст дар ин соҳа бо кишварҳои минтақа минбаъд низ ба таври фаъол ҳамкорӣ намояд. шубҳае нест ки тавсеяи ҳамаҷонибаи робитаҳои байнидавлатӣ ҷавобгӯи манфиатҳои ҳамаи кишварҳои минтақа буда ба пойдории сулҳу субот ва амният дар Осиёи марказӣ мусоидат мекунад. мо дар заминаи ҳамин пешниҳодҳо, ҳамин тавзеҳҳои пешрӯи муаззами миллат метавонем имкониятҳои зиёди энергияҳои сабзро дорем. Хеле захираҳои зиёде дорем, ки мо метавонем ҳама инро истифода бурда вобаста ба талаботи имрӯзаи давлатҳои Осиёи марказӣ ва дигар давлатҳое ки ҳамсояи кишвари мо ҳастанд ва ба энергияи барқӣ хеле эҳтиёҷи зиёд доранд, истеҳсол ва содирот намоем ва тавре ки медонем имрӯз кишвари мо вобаста ба назарияи тақсимоти байналхалқӣ мена назарияи махсусгардонии молҳо ба истеҳсоли молҳо давлатҳои алоҳида, ин яке аз молҳои стратегӣ ҳаст, ки кишвари мо метавонад дар арсаи ҷаҳонӣ бо ин мол, яъне содирот кардани ҳамин мол, ҳам манфиатҳои миллии кишвар ҳимоя гарданд, ҳам метавонем ки мо содирот карда манфиатҳои миллии худро дар арсаи ҷаҳонӣ баррасӣ намоем. яке аз масъалаҳои муҳим дар Осиёи марказӣ ин масъалаи истифодаи дуруст аз захираҳои об мебошад. Тибқи гузоришҳои Созмони Милали Муттаҳид, бо далели мудирияти нодурусти истифодаи захираҳои об, кишварҳои Осиёи марказӣ ҳамасола наздик ба $2 миллиард зарар мебинанд. ҳамчунин тибқи пешгӯиҳои Бонки ҷаҳонӣ, пас аз 30 сол проблемаҳои оби ошомиданӣ дар Осиёи марказӣ метавонад боиси коҳиши 11% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар минтақа гардад. Обшавӣ бо суръати пиряхҳои минтақа омили асосии норасоии об ба ҳисоб меравад. тоҷикистон 60% захираҳои обии минтақаро доро мебошад, ки аз пиряхҳо сарчашма мегиранд. вале имрӯз бо омилҳои гармшавии табиат аз 13000 пиряхҳои хурду бузурги тоҷикистон 1000 тоаш несту нобуд шуданд. бояд зикр кард, ки ин масъала дар ояндаи наздик ба хатарҳои норасоии об дар минтақа оварда мерасонад. бинобар ин сарони давлатҳо ва роҳбарони ниҳодҳои дахлдори Осиёи марказӣ бояд нисбати масъалаи мазкур диққати ҷиддӣ зоҳир намуда аз чораҷӯиҳои дастаҷамона кор бигиранд. тибқи маълумоти оморӣ, бар асари обшавии пиряхҳо дар 40 соли охир ҳаҷми обрасонӣ ба як нафар дар як сол дар Осиёи марказӣ аз 8,400 метри мукааб то 2,500 метри мукааб коҳиш ёфтааст. то соли 2030 бо суръати кунунии афзоиши аҳолӣ ҳаҷми обтаъминкунӣ ба 1,7000 метри мукааб мерасад, ки ин нишондиҳанда хеле нигаронкунанда аст. тибқи пешгӯиҳои Бонки ҷаҳонӣ то соли 2050 аҳолии Осиёи марказӣ то 90 миллион афзоиш ёфта норасоии об то 25-30% дар назар аст. дар баробари ин то соли 2030 талабот ба захираҳои обҳои барои соҳаи кишоварзӣ истифодашаванда метавонанд 30% афзоиш ёбанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон қариб 65% яхбандиҳои Осиёи марказӣ маҳз дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо ҷойгиранд. ва агар аз нуқтаи назари иқтисодӣ гирем, тамоми ташкили ҳудудии истеҳсолот, соҳаи истеҳсолоти неъматҳои моддӣ, туризм, рекреатсия, ҳамаи ин ба ҳамин захираҳои обӣ ва масъалаҳои оқилона истифода бурдани захираҳои яхбандиҳои ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. хисороте ки ба давлатҳо, умуман ба ҳамаи давлатҳо мерасад, аз 3 то 5 ва дар баъзе давлатҳо то 7% маҷмӯи маҳсулоти умумиро ташкил мекунад, ки хеле ҳам зиёд аст. норасоии об
дастрасӣ ба оби ошомиданӣ. имрӯз ифлосшавии об яке аз масъалаҳои хеле ҳам зарур аст. масалан уқёнус ки мо доим фикр мекардем ки онро ҳеҷ гоҳ аз тарафи одам ягон зараре нест. имрӯз ҷазираҳои бузурги ифлос аз партоваҳо ташкил шудааст. барои ҳаминам масъаларо бояд ки дар ҷамъӣ дар якҷоягӣ мо бояд ҳал кунем. аз сабаби муҳим ва ҳаётӣ будани масъалаи об дар минтақаи осиёи марказӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суханронӣ дар маросими пӯшидашавии конфронсияи оби созмони милали муттаҳид 2023 чунин иброз доштанд. имрӯз захираҳои об зери таъсири амиқи таҳдиду хатарҳои гуногун қарор доранд ки ба тамоми соҳаҳои ҳаёти мардум бахшус ба амнияти озғаворӣ, тавлиди нерӯи сабз ва пойдории табиат бетаъсир намемонад. албатта аҳамияти масъалаи обро барои пешрафт ва ҳифзи суботи минтақа касе инкор карда наметавонад. ба ҳамин хотир аст ки тоҷикистон ин масъаларо инак беш аз 12 сол аст ки дар сатҳи ҷаҳон бо ташаббусҳои байналмилалӣ ба миён мегузорад ва барои ҳалли онҳо пешниҳодҳои мушаххас ба минтақа ва ҷаҳон ироа мекунад. инҷо бори дигар муҳимияти ташаббусҳои тоҷикистон дар самти ҳалли масоили марбут ба об исботи худро меёбад. осияи марказӣ аз назари геополитикӣ ва геостратегӣ нуқтаи хеле муҳим буда роҳҳои минтақавӣ ва ҷаҳонии шарқ ғарб ва осиё аврупоро бо ҳам мепайвандад. баргузор шудани ин гуна вохӯриҳои сарони кишварҳои осиёи марказӣ дар раванди ҷаҳонишавӣ хеле муҳим аст. зеро имрӯз вазифаҳое монанди буҳрони иқтисодӣ, таъмини сулҳу субот, таъсири тағйирёбии иқлим ва ғайра пешрӯи роҳбарони баландпояи осиёи марказӣ истодааст ва ҳалли дастаҷамъонаи ҳамаи кишварҳои минтақаро тақозо